از агентии обу ҳавошиносии Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иттилоъ доданд 18 январ дар ҷумҳурӣ ҳавои абрнок шуда дар баъзе ноҳияҳо борон ва барф меборад. Ба иттилои агентии обу ҳавошиносӣ 18 январ дар вилояти Бадахшон ҳавои қисман абрнок, дар ноҳияҳои алоҳида барф меборад. Шамол аз самти ғарб бо суръати 4-9 метр дар як сония мевазад. ҳарорати ҳаво дар ғарби вилоят шабона 1-6 дараҷа хунук, дар баъзе ноҳияҳо то 7-12 дараҷа хунук. Рӯзона аз 3 дараҷа хунук то 2 дараҷа гарм, дар шарқи вилоят шабона аз 17 то 22 дараҷа хунук шуда, дар баъзе минтақаҳо то 25-30 дараҷа хунук, рӯзона 4 то 9 дараҷа хунук, дар баъзе минтақаҳо то 12-17 дараҷа хунук мешавад. Дар вилояти Суғд ҳавои қисман абрнок шуда, дар водиҳо борон, дар ноҳияҳои кӯҳӣ бориши борон ва барф, дар баъзе ноҳияҳо шабона ва саҳаргоҳон бориши бо шиддат ба амал омада тормеғ яъне туман мефарояд. Шамол аз самти ғарб бо суръати 4 то 9 метр дар як сония мевазад. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 2-7 дараҷа гарм, рӯзона 6-11 дараҷа гарм шуда, дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 1-6 дараҷа гарм, рӯзона 7-12 дараҷа гарм мешавад. Дар вилояти Хатлон ҳавои қисман абрнок, борон, дар ноҳияҳои алоҳида шабона ва саҳаргоҳон бо шиддат ба амал омада, дар баъзе ноҳияҳо тормеғ мефарояд. Шамол аз самти ғарб бо суръати 3-8 метр дар як сония мевазад. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 4-9 дараҷа гарм, рӯзона аз 10 то 15 дараҷа гарм шуда, дар доманакӯҳо шабона 1-6 дараҷа гарм, рӯзона аз 5 то 10 дараҷа гарм мешавад. ҳавои қисман абрнок, дар водиҳо борон борида, дар ноҳияҳои кӯҳӣ боришот, борон, барф, дар ноҳияҳои алоҳида шабона ва саҳаргоҳон бо шиддат ба амал омада тормеғ мефарояд. Шамол аз самти ғарб бо суръати 4 то 9 метр дар як сония мевазад. ҳарорати ҳаво дар водиҳо шабона 2-7 дараҷа гарм, рӯзона аз 8 то 13 дараҷа гарм, дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона аз 1 то 6 дараҷа хунук, рӯзона аз 0 то 5 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Душанбе ҳавои қисман абрнок шуда, дар баъзе ҳолатҳо борон борида тормеғ мефарояд. Шамол аз самти ғарб бо суръати аз 4 то 9 метр дар як сония мевазад. ҳаво шабона аз 3 то 5 дараҷа гарм ва рӯзона аз 10 то 12 дараҷа гарм хоҳад шуд.